боис ифтихори ҳар яки мост ки ба шарофати соҳибистиқлолии мамлакат анъанаву суннатҳо ва ҷашнҳои миллии мардуми кӯҳанбунёди мо эҳё гардида арҷгузорӣ ба онҳо сол то сол бештар мегардад. ин ҷашнҳо ёдгоре аз ниёгони ориёии мо буда мардуми тоҷик онро ҳамчун ҷузъи ҷудонопазири хотираи фарҳангии чандин ҳазорсолаи худ ва ба сифати дурдонаҳои гаронбаҳои маънавӣ ҳифз намуданд. сада аз қадимтарин ҷашнҳои бостонии мардуми ориёӣ аз ҷумла тоҷикон буда дар замони истиқлолияти давлатӣ бо иқдоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон он дар қатори ҷашнҳои миллии наврӯз, меҳргон ва тиргон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. сада дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон дар қатори ҷашнҳои пурифтихори миллати тоҷик наврӯз, меҳргон ва тиргон ба худ шукӯҳу шаҳомати тоза пайдо кард. тибқи ташаббусҳо ва ибтикори бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалии раҳмон арзишҳои миллӣ, суннатҳои таърихӣ ва ҷашнҳои миллии мардуми тоҷикро аз нав эҳё гардонда онҳоро на танҳо дар дохил балки моҳият ва мазмуни хосатан хеле фалсафӣ доштаи онҳоро ба кулли мардуми ҷаҳон муаррифӣ намоянд. аз сарчашмаҳои таърихӣ бармеояд ки рамзи асосии ҷашни сада пирӯзии некӣ бар бадии рӯшноӣ бар торикӣ ва гармӣ бар сардӣ мебошад. дар ибтидо ин ҷашни сада яъне ки як мубориза буд, муборизаи ботинӣ, яъне муборизаи торикӣ бар рӯшноӣ ё рӯшноӣ бар торикӣ ё ки масалан ҳамун гармӣ бар сардӣ. замоне ки масалан мардуми мо метроӣ буданд, метроӣ параст буданд, хуршедпараст буданд, он замонҳо масалан аслан гаравишон гармӣ буд алайҳи сардӣ. як нав эътироз ё ки як нав муборизоте доштанд, зуҳур мекард мубориз амин ҳиссиёти ботинишон алайҳи ҳамун қувваҳое ки масалан газанду офатшон бар сари миллат, бар сари одамон мерасид. бо омади ин ҷашни аҷдодӣ одамон кинаҳоро аз дил зудуда гардонида орзуҳои нек мекарданд ва иттиҳоду ҳамдилиро сармашқи зиндагии хеш қарор медоданд. порчаи назмӣ аз дар шоҳномаи безаволи фирдавсӣ ҳаст ки чун ҳушанг подшоҳи пешдодиён ба шикор мебарояд ва аснои шикори мор сангеро ҳаво медиҳад ва чун санг дар санги дигар бармехӯрад аз он оташ пайдо мешавад ва нахуст пайдоиши оташро ба даврони пешдодиён яъне ки ба замони салтанат ё ҳукумати ҳушанг медонанд. фалсафаи воқеии ин ҷашни таърихӣ аз он иборат аст ки аз давраи пайдоиш то ба имрӯз сада мардумонро ба некӣ, рӯ ба рӯшноӣ, рӯ ба сӯи хуршеди тобон ва рӯ ба сӯи он гармиҳое ки инсон бе ин гармиҳо ҳаёти худро тасаввур карда наметавонад. ҷашни сада ин ягона иди миллию суннатӣ дар бахши кишоварзӣ маҳсуб ёфта деҳқононро мужда аз омадани мавсими кишту кори баҳорӣ медиҳад. таҷлил ва истиқбол аз ин ҷашни аҷдодӣ бешак аз худшиносиву худогоҳии миллии ҳар як шахс шаҳодат медиҳад. замоне ки масалан мардум оташпарастӣ мекард ё ки ба оташ як эътиқоду эътимод дошт, гулханҳои болои бонгҳошон ё ки дар саҳнҳои васеъ оташ гулхан меафрохтанд ва гулхан меафрохтанду аз болои он мепариданд, даври он атрофи он давр мезаданд. хуб чунин гаравишҳои аввалияи ин миллати мо буд. ин ҷашнвораҳо ба ягон дин, на ба дини зардуштӣ, на ба дини ислом, на ба ягон дин ягон пайвандӣ надоранд. сада пеш аз адён пайдо шуд, пеш аз динҳо пайдо шудааст ва ин гаравиши махсус ё ки ин як ҷашне буд ки мардум хушҳолӣ мекард, хурсандӣ мекард. дар ҷумҳурии тоҷикистон бо шарофати истиқлоли давлатӣ ҷашни сада аз нав эҳё гардида ҳамасола онро дар тамоми қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон 30 январ бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн мегиранд. хайринисо муродзода, Зафар Назарзода, шаҳри Кӯлоб, Ахбор.